салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. ситораи навтулӯи дастаи Ювентус Федерико Кьеза то охири мавсим наметавонад ба дастаи Туринӣ кӯмак намояд. Дар бозии муқобили Рома ки он ҷо Ювентус бар дастаи Жозе Мауриньо камбеки таърихиеро ба қайд гирифт, Федерико Кьеза дар дақиқаи 32-уми бозӣ дар як бархурд осеб бардошт ва аз бозӣ бадар шуд. Имрӯз расонаҳои иттилоотӣ аз натиҷаи озмоиши тиббии Федерико Кьеза хабар доданд ва он ҷо гуфта шудааст ки бо сабаби ҷудо шудани пайвандҳои салибии зону дар фурсатҳои наздик ба майдон баромадани футболбоз зери суол меравад. ҳатто ишора ҳам шуд ки то ҳадде осеби бардоштаи Кьеза ҷиддӣ аст ки тибқи машварати табибон бояд рӯзҳои наздик ҷарроҳӣ гузаронида шавад. мушкилии дигари қазия ин аст ки Федерико ба ғайри оне ки то охири мавсим ба сафи туриниҳо ҳамроҳ шудан наметавонад, ҳамчунин эҳтимол меравад ки дар бозиҳои гузаришии чемпионати ҷаҳон Қатар 2022 ки қарор аст моҳи март баргузор шавад, бо ҳайати мунтахаби Италия ба майдон набарояд. сомонаи расмии бошгоҳи Ювентус хабар додааст ки ҳамин субҳ изҳороти табибон вобаста ба мавзӯи осеби Кьеза ба бошгоҳ расид. рӯзҳои наздик қарор аст ҷарроҳӣ гузаронида шавад. навиштааст сомонаи расмии бошгоҳи Ювентус. ба майдон набаромадани Кьеза муддати 6 моҳ барои дастаи Ювентус мушкилии ҷиддӣ аст, вале агар билохир Португалия ва Италия барои рохат мубориза баранд, ин хабар Роналду ва ҳамтоҳои ӯро хурсанд хоҳад кард. Бразилияро дар фазои футболӣ фабрикаи истеҳсоли футболбоз ном мебаранд. Дар ин кишвар ҳоло як навраси дигар бо бозиҳои ғайриоддиаш бонгу ном баровардааст ки ҳамакнун бошгоҳҳои бузурги аврупоиро ба қавле ҷанг меандозад. номи ин бача Эндрик аст ва дар дастаи наврасони Палмерас фаъолият мебарад ки бо шарофати Инстаграм ҳоло скаутҳои дастаҳои Реал Мадрид ва Ливерпулро барои харидории чиптаи ҳавопаймо ба Бразилия водор мекунад. ин футболбози наврӯӣ дар 169 бозӣ 165 гол задааст ки то ин дам ба ҳеҷ навраси 15сола чунин омор доштан даст надодааст. ин аст ки ғайри Реал ва Ливерпул дастаҳои дигар аз қабили Манчестер Сити, Барселона ва Манчестер Юнайтед мавзӯи трансфери ӯро дохили бошгоҳ муҳокима менамоянд. пӯшида нест ки маъруфияти ин футболбоз бо шарофати ворид намудани голҳояш ба саҳифаи Инстаграм аст. дар дирӯза бозии дастаи Палмерас муқобили Деспортиво Эндрик боз дастаҳои аврупоиро маҷбур кард ки дар мавриди ӯ зиёдтар фикр кунанд. ӯ дар ин бозӣ дубл кард ва бо шарофати голҳои ӯ дастааш пирӯзии мутлақ ба даст овард. Эндрик ҳоло дар мавриди ба Аврупо омаданаш чизе нагуфтааст. бовар кунед Неймару Роналдиньоро дар чунин сину сол ин қадар таъриф накарда буданд. агар таърифу тавсифу ҳангомаҳои омадани ин бача ба дастаҳои бузурги аврупоӣ мисли Жоао Феликс бошад, лозим нест. кӯчаҳои шаҳрҳои Австралия феълан хеле пурғавғо аст ва мардум ба хотири ҳимояи теннисбози рақами 1 ҷаҳон Новак Ҷокович ба эътироз баромаданд. кишвари Австралия ниҳоятан ба иштироки Новак дар мусобиқаи Australian Open иҷозат надод ва сабабаш ваксина нагирифтани теннисбози сербӣ аст. Новак ҳам ваксина карданро ба қавле ба калан намегирад. Австралия ҳам бо ҳама фишорҳои мухлисону мардуми Сербия ба иштироки ӯ розигӣ намедиҳад ва ҳатто қарори ба истилоҳ депорт шудани ин теннисбозро имзо мегузорад. дар як навори ба дасти мо расида дида мешавад ки чӣ хел гурӯҳи зиёди одамон як мошини шишаҳояш сиёҳро манъ карда гирди он автомобил ба эътироз даст мезананд. мухлисон намехоҳанд то раҳбарияти мамлакати Австралия Новак Ҷоковичи дастонро аз ин кишвар ихроҷ намоянд. тасаввур кунед дар як мусобиқаи муҳташами футболӣ Роналду ва Месси набошанд. ин ҳам шабоҳат ба эътибори футболбозони мазкур дар фазои варзиши теннис аст ки яке аз бузургтарин теннисбози ҷаҳонро дар мусобиқа роҳ намедиҳанд. тазоҳуротчиён зимни эътироз аз раҳбарияти мамлакати Австралия хостанд то теннисбозро авф намоянд. гуфта мешавад ки мошине ки эътирозгарон гирди он ҷамъ омадаанд дохилаш Новак Ҷокович қарор дошт. тибқи хабарҳои охирин Ҷокович бояд дар зудтарин фурсат аз Австралия берун барояд. ҳарчанд ин мамлакат визаи чанд вақт пеш бекоркардаи ӯро баргардонид, вале ҳоло ҳам барои аз мамлакат ихроҷ шудан теннисбозро таҳдид мекунад. он қадар ба теннис мароқ надорам, вале вақте одамони бешумор барои як теннисбоз тазоҳурот мекунанд ва як мамлакати калон бар зидди ӯ ҷанг эълон менамояд, ман ҳамеша ба чунин варзишгарон
даст мебардорам. ҳарчанд бароям то ҳол норӯшан аст ки мухлисони теннис чӣ хел то 5-6 соат он хеле хапу дам мешинанд ки паша пар намезанад. дар ҷоми Англия мураббиҳо барои ба майдон баровардани футболбозони беҳтаринашон таваккал намекунанд. ин баҳона ва ё ҳақиқати сармураббии дастаи Манчестер Юнайтед Ралф Рангник аст. дирӯз девҳои сурх бар муқобили Астон Вилла ки сармураббигиашро футболбози дастон Стивен Джерард бар уҳда дорад ба рақобат пардохтанд. мухлисони МЮ не, балки мухлисони Роналду гумонам то соати 1 шаб бедор буданд то бозии футболбози дӯстдоштаашонро тамошо намоянд, вале ба қавле аз санг дарак буду аз Роналду не. Ралф Рангник умуман дар ин бозӣ исми ӯро дар ҳаят нанавишта буд. Манчестер ба қавле ба як азоб Астон Вилларо бо голи ягонаи дидор ки онро Мактомине ба ҳадаф расонид ғалаба кард. баъдан ҳатман аз ӯ мепурсанд ки чаро Роналду набуд. ӯ гуфтааст ки ман пеш аз бозӣ бо Криштиану ҳарф зада будам ва ӯ ба ман гуфт ки чанд рӯзи охир маро ким чихел як мушкилиҳои домангир аст, мушкилиҳои на он қадар ҷиддӣ. дар натиҷа мо таваккал накардем, чун гап сари бозие меравад ки шояд 120 дақиқа идома ёбад, гуфтааст Ралф Рангник. ин сармураббӣ намедонад ки мушкилиҳои домангиршудаи Криштиану Роналду натиҷаҳои хеле бади даста махсусан дар курсӣ нишастани Ралф Рангник аст. мушкилии на он қадар ҷиддиаш бошад ҳар чӣ зудтар аз ин вайрона гурехтан аст, парвоз ба Каталония ва шикастани аҳди садоқат нисбати Реал. агар ҳамин кор шавад, ман дар ҳар навиштан пеш аз номи Роналду калимаи номардро менависам ки сабабашро дар хабари баъдӣ мефаҳмед. расонаҳои иттилоотӣ чанд рӯзи охир дар мавриди гузариши Роналду ба дастаи Барселона ба қавле мишмиш мекунанд, вале ин мавзӯи нав нест. агар ёдатон бошад, соли гузашта низ чунин хабарҳоро паҳн карда буданд. ин навбат низ пушти норозигиҳои зиёди Роналду аз вазъи Манчестер Юнайтед ва сармураббӣ Ралф Рангник хабарҳои рафтани Криштиану пайҳам навишта мешавад. инам дар ҳолест ки Роналду бар ин ҳамлагар ҳоло дар дастаи Барселона намерасад ва хави ягона мушкилоташ дар хати ҳамла аст ки бозиро қариб ба пуррагӣ идора мекунанд, вале як нафаре пайдо намешавад ки фурсатҳои бешумори ба миён омадаро гол занад. хабари навбатӣ аз ҷониби ягон пойгоҳҳои дигар не, балки аз як расонаи мавриди овоза қарор гирифт ки дафтари ин пойгоҳи хабарӣ дар шаҳри Барселона фаъолият мебарад. гап сари расонаи Спорт меравад ки 2 рӯз пеш иттилои гузариши Роналдуро ба Барселона навишта буд. он ҷо қайд шудааст ки Криштиану дар арафае аз Манчестер рафтан қарор дорад ва шояд дастаи ояндаи ӯ Барселона бошад, чун агенти ин футболбоз Жорже Мендеш бо президенти бошгоҳи Каталонӣ Жоан Лапорта муносибати қарин дорад ва чанд рӯз мешавад агенти мазкурро дар назди дафтари бошгоҳи Барселона мушоҳида мекунанд. ҳамчунин 2 рӯз қабл Жорже Мендешро баъди мушоҳида дар Каталония боз дар шаҳри Манчестер диданд. аз ин рӯ ҳадсу гумонҳо мисле ки ба ҳақиқат табдил ёфта нест. агар воқеан Роналду ба Барселона меравад, пас омода бошад ки ҳайкали ӯро аз назди майдони Сантьяго Бернабеу ба истилои решакан мекунанд. хулас ки ба рафтани Роналду ба Барселона боварӣ дорад? дӯстон, ба канали нави мо бо номи Soccer TG обуна шавед ва аз таърихи футболу аз маълумотҳои ҷадиди варзиши футбол баҳра баред. силкаи шабакаи мазкурро ҷои шаҳр мегузорам ва канали нави моро дастгирӣ кунед. ва ҳамин тамом то дидор хайр.